خب سلام علیکم برادران در تلگرام будагӣ برادران در ютуб будагӣ ана хай дар ютуб будагӣ понятно ки мо дар ютубем дар телеграм будагӣ мо дар ютубем если что в курсе бошен мақсад телеграм эфир транслироваться через дар тавассути ютуб ҳамада салом алейкум чи бародарои телеграм чи бародарои ютуб эфири имрӯзаи мо бо дархости ана мло чӣ хеле ки худаш мега бо дархости ана ҳамин млое ки дар болои экран мебинен бо ҳамин штегае ки мехоҳад ки эфир бирояд. хоб ман ҷавобаш додам кай метавонӣ биромада гуфт ман гуфтам ҳозӣ. хоб гуфтам ҳозӣ мебинем хича барои он хотире ки ман дига вақти зиёдӣ надорам барое ки мо ҳозир бо баъди бо кор дорам корум бисёри баъда долга ждат кардан наметавонам барои ҳозир агар боира бо ждат кинем мумкин бо бигӯм ки бе ман кор дорам ягон вақти дига баъд мега ки ман гуфтамашо набаромад барои ҳам хотир кора ба гармиш так хуб ҳама ҳамиҷа ҳаст ака скрин шарҳои кадан ҳамиҷа ҳаст чото ман наёфтаистам шарамазон холиқ ҳозир ман чатш дорам омадагӣ чат оли ман дорам дастча бардоштагӣ қабул кун истега қабул кунша من قبول چطور کردم آمدن؟ شرکت. قبولش کردی تمام. آها. سلام علیکم و رحمت الله. каниш куҷо шид алейкум ассалом چند کس گفت هردمون که بسیار не ҳардумон гап мезанем дигарро овоз нате не тихта киштагӣ мегӯй натоӣ نه چی با من تو میگم ندارم خیلی مثلا با سرد ولس میکند البته آخرمون اینقدر خوبی سازی دیگه شکرانه خدا چی فکر کردی؟ هیچی فکر کردم گفتیم که قطعی یک افیر برویم قطعی گپ بزنیم همینجا گپ بزنیم تمام با همی ҳова ка асосиша бигирем агар ҳаминҷа бояд гап занем барое ки همینجا گپ میزنیم همینجا مقصد ریشت میکنیم و پروسورا با همی تمام اگر یوتیوب بگو یوتیوب دام مثال بکن میبرویم یوتیوب دام گپ میزنیم не ҳами эфир дар ютубай در یوتیوب бале эфир дар ютубай барое ки ман тавассути барои пайваст шидан телеграм мемонам. хоб нигоҳ кун як чанд правила мемонем ранги одам шавад таҳқир намекунем нама нату ин якум момент дуюм момент вақте ки ман гап мезанам мон ман гап занам гӯш кун вақте ки ту гап мезанӣ ман мемонам ки ту гап занӣ гӯш мекунам вақте ки ман савол додам ту ҷавоб метиҳӣ вақте ки ту савол додӣ ман ҷавоб метиҳам. хоб қабул яъне ки дархост аз ту шидагиай ки хоб имрӯз нависонде ки эфир бибурем суҳбат кунем чӣ мақсад хати مقصدی همون ویدیویی که یک سال پیش بود گذشتگی بود من نسبت خود ویدیو کردم تقریبا تو 1 میلیون گرفته دیده نشد همین گپ زنیم. خب گپ زن گفتنی هستم که الان آدمی که مراجعت کرد ما در همون در جمع خرج گپ زده بودم زاپیسوش هست کو قطعا ما گپ زده بودم هم ویدیو داشتم هم قطعی وای گپ زده بودم تو مرا گفت که مثال خودت مثال پول گرفته به طریق یک آدم صورت چروی کرد او را رویت کرده بودم نکردم دیدی ندیدی همونجا بوده تو پول گرفتگی این все همین دیگه گفتی گپو через یک دست دیگه آدم گرفتگی خودت گرفتگی نیست من برام ویدیو کردم گپ زدم گفتم که 1 میلیون گرفتگی خودگی همین گفتنی هستم که همین اگر همین کاری ما تا سخت رسید برای هم چه تهمت میبینی не асад ту буд ки диалогта бо ман сар мекунам мисол гап хита буд ки бо ман гап мезанам бад агар буд када боши бугу савол ти ман мегум бадалши штоби набрем да агар о масал ҳами гапи ман ҳами кори ман сахт дараси
то что тӯҳматат кардам дурӯғ гуфтам ба мнение худат мисол ба фикри худат ана то что матара тӯҳмат кардам дурӯғ гуфтам ай пеш худам биромадам видео кардам гуфтам ки 1 миллион дизидаи то что доказат надоштам дайше правильно хоб дуруст буд кардӣ ман ҷавоб дидам да саволо бале албатта ба хотири оне ки и тӯҳмат ҳисобида мешавад агар ки тӯҳмат нашава вақте ки одам гапа мега ма чизеро ки ман ҷавобша гуфтам ман ҳамин гапа да ту гуфтам ки бибро ҳамин гапое ки да ман гуфтӣ ҳаминора ту далел биёр ки ман ҳамун кора кардам агар ки натонӣ далел оварда значит ки кори ту тӯҳмат мешавад пас яъне ки талаботи ма аз ҳамун аввали разбори мо то ҳамин рӯза талаботи ма чия инами худат рӯи Аллоҳа гап зад ма чӣ талабот дорам аз ҳамун аввал то ҳамин рӯза чӣ талабот ма дорам талаб дорӣ ки то что тӯҳмат кардам бахшиш бипурсам дига ягон чиз аз ин зиёд ман мехоҳам не вот именно ва вақте ки ман тура видео мекунам мегӯм э бача вақте ки ҳамин хел видео кардӣ гуфти ҳамин гапа ҳамин гапе ки асос надора ҳамин гап ягон хел асос надора ягон далел надора бибро ҳамира доказатша бугӯ дар ҷавоби видеои ма ту мебироӣ чӣ кор мекунӣ дар ҷавоб видео мекунӣ ки дар ҳамин саволи мо дахолат дора не бале дигар темаи дигаеро лезид мекунӣ ки бо проблемаи моро сахттар мекунӣ ҳамин хел аст правильно ҳамин ба зарари кияй айма чӣ дар кори ҳамин кора кардан барои мо охир рӯз приглашат кардам ки буроем гап занем ай масъала решат кунем ҳамин корро фитна мешава конечно мешавад ай тарафи кӣ мешавам фитно ай тарафи хатое ки ман кардам ба чӣ ба мара фитнагар мегин фитнагар ман дар киҷо гуфтам имина хатаки фитна меандозен фитна меандозан видео мекунанд барои чӣ хотир мара мегин нисбат ба ман мегин агар ки дар аслаш агар аз тарафи ту бишава мисол ту ма видеоеро ки талаби ки аз ман аз ту ягона талабай талаб ки э бача бибироё ки доказаташ ки ё ин ки раддаш ки ту мебирои дигар чиза гап мезанӣ ки иғво якбора дучанд якбора калон мешава фитна аз кадом тарафай то ай тарафи ман будо то ҳамин рӯза ман рад мекардам мегуфтам бахшиш намепурсам не хай хулоса кору боро гуфти гапо кори худ ман мекардам ҳамин рӯза омад ки бубуром гуфтам ку агар ҳамин кори ман хос ба хотири Аллоҳ ва расулаш чара агар тӯҳмат ҳамчун тӯҳмат боша ҳамун одам агар тӯҳмат кард мара гашт гуфт агар ҳамин тӯҳмат боша дата ман бахшиш мепурсам барои тӯҳмати кардагим яъне ки дар ҷа агар дора гапи ту агар ҳамун одам мисол дурӯғ гуфта боша мисол ту меги ки мисол доказат ки ман доказат кардан натонистам барои ҳамин тӯҳмат боша дар ту ҳамин кор барои ту тӯҳмат боша ман айта бахшиш мепурсам барои тӯҳмати кардагим хоб ира ма агар дар асосаш гап зане ки биёе агар ки масад одами солимворе агар гап занем ман намефаҳмонам та ки чӣ гуна 100% тӯҳматай бугумад якум вақте ки ҳамун одам дар ту муроҷиат кард пеш аз видео кардан дар ман алоқа биромада будӣ не дурӯғгӯ мебирои хеле не нагӯ як бор дига хотиррасон мекунам та ман намехоҳам ки бо дурӯғгӯ шай нигоҳ ки мара одам дар ту муроҷиат одам дар ту муроҷиат кард ту дар ман биромадӣ ман гуфтам ки и тӯҳматай гуфтам лезид накун проблема мешавад бале дар ман биромадагӣ будӣ ҳамин кора накардӣ яъне ки гӯш кардӣ мара правильно ман гуфтам ки ту намехоҳам ки ту бибирои дар байни мо судя бишай ҳамин гапа ман тура гуфтам не ки гуфтам ки ман тавсия наметавам ки ту худа дар ман душман кунӣ но агар ки бихоҳӣ марҳамат биро но баъдан дар ту проблема мешава ҳамин кора ту накардӣ гӯш кардӣ истоди дар як рӯз хестӣ биромадӣ анаки тарафи дигариш ки ҳамин кор 100% тӯҳмат ҳисоб мешава ҳамун одам дар видеое ки тарафи ман кардагӣ дар ҳамун видео гуфтестае ки ака бо ҳамин проблемаҳои мо набошая ки ҳамира видео накардеста бошӣ яъне ки ҳамун одам ба забони ҳол гуфтестае ки накун охи накун хуб дар масъалаи дигараш мегзарем дар масъалаи дигар гап ки вақте ки ман тура мебуром мегӯм ки ҳамира бибуро бугӯ ина мисол иқрор шай ина този ҳами нигоҳ када иқрор шидани та чӣ хел хуб мешид ту ина мисол иқрор мешиди агар қасаме ки ба Аллоҳ қасам хӯрдӣ ки
ҳамин тӯҳмат нест. ҳамин одам ҳамун пула гирифта Англия рафта гуфти ба Аллоҳ қасам хӯрдӣ. ҳамин ту уже қасам задан нашидӣ, гунаҳгор нашидӣ. гунаҳгор шудем. мувофиқи коре ки ту кардаистае ки канали динӣ дорӣ, ки дигар одаморо мегӯӣ ту худ бояд ислоҳ бошӣ. яъне ки одамо тура дида бояд ҳамун кореро ки ту мегӯй тура бинан, бояд аз ту ибрат бигиранд. вақте ки ту ба даъни худ мегӯӣ ки ба Аллоҳ қасам ҳамин одам ҳамин корро кардай, лекин доказат карда наметавонӣ, одамое ки тура пайравӣ мекунанд ва ё чӣ гуна последователои ту мешаванд? ай кор ана ихелайки Муҳаммад ана действительно агар ман намедонам точно ман доказат кардан натонистам тура. Агар Аллоҳ донае ки туро гирифти ам пула бурдан додан тадан надодан кадан накадан, ира ман намедонам, Аллоҳ медонад. Агар хай рӯзи қиёмат ҳамаш маълум мешавад. гуфти гапо. Но ира ма тура гуфтам, мисол вақте ки ма тура гуфтам иш панияди буд. Баъдан ирам уже мо да маълумай, ма да маълумай, ту да маълумай ки нияти бад доштанае ки мисол ҳамун видеоро кардан ба хотири оне ки ту аввал истодӣ, баъдан кардӣ, баъди кардан кор ту сабаб доштӣ охи корро карданда. Ту ҷа корро бесабаб накардӣ ку. Сабаб доштӣ ва ҳамун нияте ки бадӣ расондан уже дар худи ту проблема шуд ки ҳамин кор беасосу бефакт буд. ҳамун одаме ки худаш гуфтаестай, на ки гуфтаестай. Уже ту бояд ҳаминҷа фикр кунӣ ки бестак. Ма кардаестам, одаме ки муроҷиат кардагӣ буд ҳамун мега накун. Значит ки дар ҳаминҷа проблема аз тарафи унай, аз тарафи ин не. Ту ақли худат қатъи як бор думат кунӣ ки ҳамин кор ба зарари ту мешавад. тири каҷ боиси расвоии тирандоз аст, гуфтана ай ҳама видеоам аями гуфтана дандоном дарманд шуда, аями гапа ки барои ту ай. ҳамин тира каҷ надоз ки боиси расвоии худи ту мешавад. шидак комикор шидак. қабул дорӣ бахшиш ман? бахшиш агар аз сидқи дил боша, албатта чӣ ване? Ишта бародарона ма гуфтесам, хос ба хотири Аллоҳ ва расулаш ма баромадам, ай худат дина мисол бахшиш пурсидам, ҳамчо агар тӯҳмат кардам, ана тура сахтат расидай, чиста бародарона гуфти гапо, ман ту бахшиш мепурсам. Ана бигзор ҳама бидона, ҳама бина. Ана як савол дига дорам. хоб и бахшиш қабула, ҳоз ҳавол табуте бо ма гап дорум далши. Кошто ана масхарое ки мисол нисбати ма карди, барои масхарое кардагӣ шумо бахшиш пурсидани ҳастед ё не? агар анаки нигоҳ кун, агар ҳози ҳар як претензиё навбати претензиё мешава, ҳар як претензиёе ки шарти аввал чӣ буда, мо якдигаро намебурем охи аст? хоб ту гап задӣ, ман хаб кардам, гӯш кун мара. ҳози навбати претензиё мешава, претензиёе ки ман дорум оне астае ки тӯҳмат карди, бахшиш претензиёе ки ту дорӣ, трам ҳамун претензиёро метавонӣ ки нисбат ба ма бигӯй. ҳар як кадомша ма ба навбат мегӯм, ҳар як кадомша трам ба навбат мегӯй. Но нигоҳ кун, ту бахшиш напурс дар претензиёи ман дар ҳоле ки гунаҳгор набошӣ. фаҳмо? Мисол вақте ки ман мегӯм ки ту мара фалон гапа гуфтӣ, ту дар ҳамун гап бахшиш напурс, агар ки гунаҳгор набошӣ, действительно, агар ки неправ набошӣ. ҳамчунинам ту вақте ки тарафи ман мегӯй, претензия дорӣ, ҳамун претензията абаснават карда натонӣ ки ман неправ будам дар ҳамун претензияи ту, ман неправ бошам, агар ман бахшиш мепурсам, лекин агар ман прав бошам, не. Мисол, барои мисол, вақте ки ту биромадӣ тӯҳмат кардӣ 1.5 миллиона гирифтагиай, аснаванӣ надошт, ту дар инҷа неправӣ, барои ҳамин бахшиш мепурсӣ. Агар ки действительно ман гирифтагӣ мешидам, ту набро бахшиш напурс, чунки гирифтагиай. Причем ба даиҷа бахшиш пурсидан, чӣ ба бояд бахшиш пурсӣ? Ҳамчунин вақте ки ман тура биромадам, ягон масхара кардам, ягон чӣ дига кардам, и сабаб дошт, дар инҷа ман неправ нестам. яъне ки агар ки то имрӯза ин видеоҳои ман намешид, ин масхарау ин дигар корҳои ман намешид ку, ту намебиромадӣ хел дар ҷа эфир гап намезадӣ. Дуруст? як чизе ки Муҳаммад ана ҳамонтор то як кружок кардӣ, муллоҳои гуфтӣ ку мунофиқ гуфтӣ, баъд ҳамин гапа намегуфтӣ, мисол мулло намегуфтӣ, мунофиқ хуб мешида. ҳамон муллое ки гуфтӣ, ҳамон қадибо ман абрат назан ва биромадам гап задам, ҳамон одам мара тавсия дод, абрат нагуфт, бубуро қатиш гап за гуфт. ҳамон гуфт ки бубуро гап за, чӣ хеле ҳаст? ина ака бин ки худат ки мегӯй ки ҳамон гапа бояд намегуфтӣ, не ки агар ки мо асосаш биёем, ҳамон гап ҳама гуфтам ки бо ҳам одам тура гуфт биро. фаҳмидӣ? Не.
نگاه کده نه گپت خوب نیست دادا نسبت مولاها میگو مثل دومولا ҳар як гапе ки мо мегем мо ҳадафу мақсад дорем. яъне ки мақсади аз ҳамун кружок ки ман ҳамон буд ки ту ба ҳамин гуфтаи ҳамун нарай бирой ва имрӯз бин ки ҳамун кружок ки ма дестивият карду ту биромадӣ дуруст биромадӣ бо як бор дига мегум та ман чӣ гуфтам чӣ нагуфтам ба номи аллоҳ қасам байни мардум дар ина гуфтаистам гапи ҳавоӣ не гапи дурӯғӣ не биромадани ту тирас пасад мекунам мара не не это правда конечно биромадани ту тирахтас пасад мекуна барои чӣ барои дар ҳоли неправ будан всё равно бори каҷ дар ягон ҷо ба чӣ намерасад ба манзил намерасад ягон хел каҷа чапа мешавад чанд қай биравад чанд қай ки биравад чапа мешавад всё равно хоб дар бораи претензияҳо хоб претензияҳо бошад дар нисбат ба ман гап зан нисбат ба ту ҳастай дар видео чизере ки дар мо яке аз мушкилиҳое ки метавонад ки сари ҳар як шаҳрванд биёя ин оне ҳастае ки агар ӯ шаҳрванда рабт битӣ ба ягон гурӯҳи мухолиф ё ин ки ягон гурӯҳе ки мамнӯае дар тоҷикистон ва ту на танҳо ба гурӯҳи мамнӯъ мара рабт додан ту баромада открита гуфтӣ ки террористи чӣ ӯша ба забони худ бугӯ بگو میدونی ما دایه دونم است ویدیو چی گفتم نگفتم من میمونم ویدیو تا خب میمونم ویدیو تا یاد نایسته так чорти бадарта партофти рафти оилата партофти рафти гирехти рафти ҳамара партофти и дига тоҷикистонам омада наметавона не россиям омада наметавона ту мара меги ки тай кофарда батари ту мара кофирам гуфти ай кофирам батари тай худо наметарси ту бояд биёи ин риши мара ку ту бояд зиёрат кини риши мара бояд биёи зиёрат кини риши мара барои ки мону пеш ягом негр нарафти бизана кумпунта тити пит кина охи ҳарома реклама мекунӣ барои 232,000 подписчикат пешниҳод шумо дидесен ки ҷаноб бози рафтаеста мисол ҳама давлатҳо аз он ҷумла италияам рафт мисол дага агар лангарира видео намекарди мисол темаша мекард мерафт садҳо ҷавон аи раҳи террористӣ бармегашт садҳо ҷавон бобоиди бегохе и худаш яке ҳам гурӯҳае охе ту худ медони ку и худаш ҳаму гурӯҳ ки ҳаст ба ҳамин хотир лангарира пеши роҳша гирифт бобоҷонам ва мақатиам ҳамиди як гӯш кудаш меремоли ма бо мегум ки ма дар вақте ки ма барома вақте ма бурум ёҳай язон деси пашо бобои лангари диги бародари азиз кадомте ки агар граница иншалло мегарди ягон ту бахшиш мепурсам 100% бовариш хоб омад ҷош уна занг бизанаш ватсап шуда бинависо намеякара корта ҳал мекунад дальше мерем видеоро тамошо мекунем нигоҳ кунед да ту ки ман ту бахшиш мепурсам шарифамо мара бугӯ ту ки ман ту бахшиш пурсам ту як чорти никтои барои ма як даюси беномуси мунофиқе медонӣ барои чӣ охи тура на танҳо ма тура аллоҳ ва расул мега ҳаромхӯрӣ ҳамидӣ ман мегум та ҳаромхӯрӣ ва то мурдан ман мегум та ки ту як ҳаромхӯрӣ як беодоб бачаи мефаҳмем мира ту рӯйрост ҳарома реклама мекунӣ барои 232,000 ма не ҳамаша тамошо карда нестам ҳамун ҷойра гуфтаниям ки дар ҳамин видео ту террорист гуфтагӣ медони ҳо ман ҳамҷоро гуфтам бимонам ки ту тои қадар чи хела чи дига ҳам гуфтагӣ будаи тои ҷошанбо ҳамин гапа ту гуфтӣ ҳам хел аст шояд барое ки даёдам неста мумкин боша ай бача ғам метида ҳамҷора ма пеша эфир мебридам бо соз мешид ҳатто диди ҳамуҷо ҳастам гуфтагӣ ман мегапа хел диди баташ охай наҳози дар аввалаш гуфтӣ ки ба ҳаму гурӯҳҳо шомилай иш якумш лекин бо дар видео ҳози ҳаму видео тоз бе ковер таябор нишон бутам даже худи видео не дар ҳаму коверш маълум ҳам обложка раябор террорист номер 1 ҳо хоб ҳамин чияй ҳамин да ту далел факт дорӣ ҳамин да ту асос дорӣ ба кадом мақсад ҳамин гапа гуфтӣ
агар нигоҳ кӯ ки рамазон гӯш кун марайна бо гуфтум бе таъхир гап мезанем любое гапе ки ман мегӯм ман шахсе нестам ки ман талаб кунам ки ман ки фалон бубуроин аз ман бахшиш пурсед не агар прав бошӣ ягон чида бахшиш напурс не толка айма дар ҳаёт вақте ки правӣ пеши ягон кас бахшиш напурс ту бахшиш пурс вақте ки неправӣ хуб дар гапе ки ҳамиҷа гуфтӣ барои террористӣ ту дори ягон основание ягон факту далел дорӣ дар ҳамин гапат факт далел ҳамие ки барои чи видео намекунӣ нисбатшон баъд террорист меша видео накунӣ не мақсад чӣ бигум шунидагиам ту мисол ҳама кора када метони дастат меоя овозам дига хе мекунӣ дига чишам ҳамаша мекунӣ мисол бой хе медрои ман шунидам мисол то ҷоера ки мисол гуфтанма ва медонам ба ҳамон асос ба ҳамин як далел дигаш ҳаме ки мисол ту намебарои видео намекунӣ аммо як бор намегӣ ки ана бас кунӣ мисол ҳами овоз гум шуд мегум як далелаш ҳамее ки чӣ ба намебарои як бор намегӯям қадар подпис шуда ки мисол хоб мақсад ҳамеҳо бо пайравӣ накунед мақсад бо ҳамеҳо фирифтаи ҳамеҳо нашин як бор тавсия наметиҳ хайна нигоҳ кар ки мувофиқи агар ҳамира бикунӣ ку ту мисол нисбати ҳамо видео кунӣ бугӯй ҳамира ман нисбати ҷа видеои бо дига мекунам гап мезанам бароҷа баъд мебинӣ ки мо чӣ мегӯям хуб буд кардӣ ман анака гӯш кар нигоҳ кунда логикаи шумо чӣ хеле ҳами мардуми мақсад дар ҳамин умуман ҳама блогерро мегӯм кайс тамошо карда ҳаматонам мегӯм ҳамин логикаи шумо вообще шикастагия чӣ хеле ман намедонам вақте ки қатъия одам проблематон мешава мавзӯътон як доираи мавзӯи алоҳидае ва шумо мебуроен дигар тарафа гап мезанем барои чӣ ин якумш мисол меорам ҳоло куҷо шид мисол меорам баъд дар савола ҷавоб метиҳам мисол мегирем ма ту мебурои мегӯ 1 миллион гирифтагиай мебурам тура мегӯм далел биёр ту мебурои мегӯ ки ин террористае барои чи да ӯ видео намекуна логика нест ва ма ранги пешкавори худ ма ҳис мекунам вақте ки ба гуфтаи шумо бикунам яъне ки ман одама мегӯм ки ма дар куҷо 1 миллион гирифтагиам бубуро тасдиқ ку меяд ки ту бубуро аввал зидди мухолифо видео ку бача ман тура чӣ гуфтаистам ту чӣ гуфтаистӣ причём даиҷа яъне ки агар ки мо хе рафтан бигирем даиҷа темаи асосӣ мондагиай бубуро доказат кун ки ман дар куҷо гирифтагиам ту мегӯй иша доказат кун фалон шай ку фалони майла ҳамаш хесай мегӯ ки ман байрақи чира сӯзондум израила сӯзондум кутубу сӯзонд причём даиҷа байрақи израил сӯзондан ё ки ҷачи дига факти оне ки ма гапира ки ту нисбат ба ман мегӯй дахл дора ё ки надора вақте ки мо тема ба тема гузашта рафтан бигирем ҳамин хе рафтан мегира ту пага мегӯй дар бораи фалон ҷо видео ку ман мехезем видео мекунам уш мега дар бораи хеш ку причём даиҷа и гап ин як тараф дуюм тараф ҷавоб дар саволот барои чӣ хотир ман видео намекунам савол чӣ ба ман бояд видео кунам дар ягон кор як қисм савол дуюм савол агар як кас дар бораи мухолиф гап назад значит террористай савола бутам ҷавоб агар савол ҳамия агар як кас дар бораи мухолиф гап назад террористай вообщем не тамом дидӣ охи логикатон мешкана анака ту ҳамира аргументироват кардӣ ба ҳами гуфтӣ ки ту мара чунин ном гуфтӣ барои хотире ки ман зидди шумо видео накардам мефаҳмӣ нест логика гап занам бале бобоҷон 88 видео кард нисбатшон правильно чӣ ба хести пеши рая бура гифти ӯро видео кардӣ савол так яъне ки аз инҷа хуб савол табуд карда бошем подробно гап мезанам яъне ки мувофиқи ҳамин логика ту ҳамиро овардаисти ки раз ки бобоҷон 88та ту протившон видео мекунӣ противи бобоҷон видео кардӣ значит ба хотири он видео кардӣ ки бобоҷон противи ваё буд значит ки ту пушти ваёра мегирӣ гуфтанӣ дуруст но ту намондӣ ҳо анака нигоҳ кун мувофиқи ҳамин логикат як савол ту ва лангули зидди мухолифо видео мекунанд зидди мухолифо гап мезананд
гап задак яно. хоб Аюб зидди Лангули биромад гап зад. Получается Аюб тарафи мухолифое? Аюб против Лангари гап зад. нигоҳ кӣ ту гуфтӣ ки бобоҷон против мухолифо гап зад, Эсем Шарипов биромад против бобоҷон гап зад. Значит ки Эсем Шарипов тарафи мухолифое. Мувофиқи логикаи ту. Ман да ту савол додум. Агар ки аз ҳамин логика бигирем Лангули против мухолифо гап мезана, Аюб против Лангули гап мезана. Значит ки Аюб тарафи мухолифое? Намедонам авро. Ма авро дашт тамошо намекунам. Не мемонем ҷои Аюб да як кас дига. Логика хиди логика. Яъне ки нигоҳ кӣ ту хулоса баровардӣ аз ҳамин чиз. Яъне ки хулоса баровардӣ ки ба мувофиқи гуфтаҳои ту, мувофиқи фикрҳои ту мара ба во рабт додӣ ба хотири оне ки бобоҷон зидшон видео кард, ман зидди бобоҷон видео кардам, значит ки ман тарафи ваё мебудам. Мувофиқи ҳамин логика. Агар ки ҳамин кор адин ва адин монем, бобоҷона мекунем Лангули, яъне ки Лангули против во видео кард. Ва Аюб, например, дар ҷои ман мешава. Бобоҷон против мухолиф видео мекунад, Лангули, то есть ки Аюб против Лангули. Аз ҳамин логика агар мо бигирем, баъд Аюб тарафи мухолифае? О Аюб худш диди во видео мекунад. Диди логика мешкана бо. Фаҳмидӣ як? Яъне ки аргументи оне ки ту мегӯӣ ки нигоҳ кун мара, аргументи онеро мегӯӣ ки ту против бобоҷон видео карди, маънои уро мекунад ки ту тарафдорӣ аз мухолиф мекунӣ, и гап асос надора. Яъне ки ман против бобоҷон видео кардам, ман против бобоҷон видео кардам. Тамом. Ҳамин гунаам Аюб вақте ки против Лангули видео кард, Аюб против Лангули видео кард. Тамом. Дар инҷа сеюм гурӯҳ дахолат надора. Ин проблемаи байни ду шахсае, мефаҳмӣ? Агар там видео мекади гурӯҳи 24 гуфтам и талаботу мақсад медонӣ чӣ хеле? И талаботу хоҳишу желаниёи шумоай ва ман обязан нестам желаниёи ҳар як каса иҷро кунам. Ва як чизи дига, ман дар природам, дар ҳами табиати ҳар як одам ба худаш як табиати хоси махсус дора. Ман подчинениро бад мебинам. Яъне ки итоат кардана ман дар ягон шахсияти рӯи замин ман бад мебинам. Ман дар ҳаётам мегӯям бимбирам, ҳамин бимбирам дар як кас подчиняться накунам. аз ҳамин хотир вақте ки мара мегӯям биро фалон кора кун, агар ман карданӣ бошам, мисол мегирем, ина ҳамин бегаҳ ман видео кардаистам дар ягон масъала, мара як кас мехезад дар видео мегӯяд ки Эсем Шарипов ту биро дар бораи ҳамин видео кӯ. Ба номи Аллоҳ қасам ман видеои монтаж кардаги ман удалит мекунам. Чунки ҳамин гуна ба назар мерасад ки мара фармон додан. Ман фармон намевардорам. Аз ягон бандаи рӯи замин ман фармон намевардорам. Агар пои шумо вақте мегӯен ки бихе ира бихе уроги фармон айда болои ман. Дар асоси чӣ шумо мара аз Аллоҳ ягона зоти ки Аллоҳ и Аллоҳ аё. Аллоҳ моро офардагиай. Бале, бандаҳош не. Бандаҳош ки бандаҳош ҳам мисли ман. Чӣ ман бояд вайшон кунам? Яъне ки мегзарем ба ҳамон масъалае ки хулоса ту бировардӣ. Ҳамин гапота гуфтӣ нисбат ба терроризм дигараш. Хуб, чӣ гуфтани як ба дарӣ? Бахши гуфтанӣ ё ин ки далил дорӣ? Барои то што террорист гуфтам? Бале. Хоинат гуфтам, арга гуфтам. Бале. Охи ҳамон баъде ки видеое ки далери Эмомалӣ хати кардӣ, баъди ҳамон гуфти гапо хести ис омадӣ, ана истибоини Бобоҷон хати, хулоса дарш ҳамин видео маълум ай худаш Муҳаммад. Ҳамин гӯи ҳамин мета Тоҷикистон омада метавонӣ? Чӣ ман наметавонам? Як гапои ту гуфтаисти хита мешнавӣ? Россия омада метавонӣ? Конечно, ту хита мешнавӣ чӣ гуфтаисти? Наметавонӣ. Чӣ ман наметавонам? Ман тара гарантӣ метавонам, ту наметавонӣ Россия омада. Барои чӣ? Ё меқапанда маҳкамат мекунам. Барои чӣ наметавонам? Барои ки наметавонӣ. Дар асоси чӣ наметавонам охи? Барои чӣ маро маҳкам мекунад? Охи ту хизоч дарак надорӣ. Нӯх ту мара бугӯ. Ту дарак дорӣ ку, ту мара бугӯ. Охи ман дарак дорам, барои ки ман ҳамҷа зиндагӣ мекунам, медонам, ё ки Тоҷикистонда медонам. Чира медонӣ? Айсарака бугӯ ҷумлата. Охи мегӯм ман ҳамҷа зиндагӣ мекунам, ҳамҷа Ба дал чӣ гуфтӣ? наметавонӣ омада. Ту мисол хай метавонӣ омада миёй, не ки охи ту гуфти гапо дастгират мекунанда. Яъне ки ҳозир дар бораи гап назани ягон кас дига.
дар бораи саволи ман дар бораи оне буд ки масалан гунаҳгор кардӣ ба терроризм дигараш ман тара савол додам ту мегӯӣ ту Россия рафта наметавонӣ бо гап ким ҷои дигар рафтаистай не то что ма гуфтумад мисол ту хоини ва террористат гуфтум чӣ гуфтум и гуфти гапо ҷои хича дора баъде ки мисол вақте ки возвращат шиди гашти омадӣ ё Россия ё Тоҷикистон баъд ҳамуҷо маълум мешавад чӣ ма дига ҳеччи намегум яъне ки агар ту чанд соли Россия Тоҷикистон рафтагӣ нестӣ 5 сол 5 сол ман чанд сола дар Англияем намедонам мара намедонам чанд сол шуд плюс минус 2 сол плюс минус 2 сол анаки нигоҳ кӣ ту мара мегӯӣ ки ту 2 сола дар Англияи значит ки Тоҷикистон рафта наметавонӣ барои хотир ту террористӣ агар мувофиқи логика бигирем аз Англияда рафту омад нисбат ба Тоҷикистон Россия осонтаракай пас ту Тоҷикистон намераи значит ту ҳам террористӣ охир ма ба хотир риш намерам ба хотири ришт намерай намерам чӣ мекунад медонем ки мо мисол охир асири 50 сола усу 50 сола боши мисол мумкинай правильно яъне ки ту Тоҷикистон рафта наметавонӣ наметавонам мисол не чӣ ба ба хотири мисол ма бояд брам ма бояд мисол рафтам правогирӣ рафтам мисол барои права гирифтан мисол ма решома гирифтам ма бояд брам как аккуратно бояд кантовка кунам шурӯъ кунам ко бояд брам яъне ки нигоҳ кунам ки суннати пайғамбара мисол вай кунам хоб ва хотир намерам мисол гӯш кардане анаки нигоҳ кун ки ту худ роҳ ба Тоҷикистон надорӣ лекин мара рабт метӣ ба чунин кор ира чӣ фаҳмем яъне ки хоб яъне ки ту фаҳмидаисти ки то чанде проблема тарафи худ мерава агар ки ҳамин тараф кашида рафтаам бигирем хоб аллакай дарк карде ки далел надорӣ ба гапи нисбат ба ман гуфтагӣ дуруст ё ин ки дорӣ далел далел то что видео намекунӣ то что зичон гап намезанӣ то что бобоҷона манкади лангарекати мисол намондӣ инами худшам баш гӯя метава охи ман гӯш кӯ Рамазон ман тро вози фаҳмондам ки нигоҳ кӯ то что видео накардан ин кори ман я одам тро савол додам ки я одам агар видео накард террорист мешава гуфтӣ не чӣ ба ки нисбат ба дига одам ин кор дуруст намешуда ё нисбат ба ман мешуда мисол як тараф дуюмаш логика мисол оварди ки против бобоҷон ман тара гуфтам ки Аюб зидди лангулӣ видео кард баъд тарафи мухолиф мешава не гуфтӣ проблемаи шахсии мо фаҳмондам та пас ино далел намешава то вози худат ба гӯши худ бо гуфтаистам та яъне ки якумаш ки далел надорӣ дуюмаш ки барои гуфтан бояд ту доказат дошта бошӣ яъне ки доказати рабт додани шахса ба терроризм ту дорӣ далел корот маълумай ту гӯш кун мара гӯш кун мара ҳами чӣ хел одам чӣ кор кунад ки бояд ба ЛГБТ рабтш бидиҳанд бо ягон намуд коро дига дора мисол бача сини бача бигӯяд ки ту мада маҳқулӣ ё ин ки бигӯяд ки ман тара дӯст медорам мисол мешава алоқамандӣ мекунад ба ҳамое ки мисол камкам дора чизош ҳаста ҳам тараф мекаша агар ман бигӯя тара дӯст медорам и чиста бародарӣ бигӯя чӣ намешава не хай ягон знакои дигаи хилқат ягон маҳқулӣ бигӯ ягони метавонад ки рабт бута ба ҳамон ну хай аму одами гей худаш маълумай уже па худкош хоб анаки матраера барои чӣ хотир гуфтам барои он хотире ки ту мегӯм ки тара ки далел дорӣ да гапи гуфтагӣ ту мегӯӣ ки рафторот маълумай кадом рафторум рафторои нами корот охи нами видеоҳо то что намемонӣ кира видео куна противш биромадӣ ҳамун нав бечора гап задак биромад нисбати ҳамун ту биромадӣ ӯро манъ кардӣ гап задиша намондишона и худат вообще видео намекунӣ майли ина як бор бубро бугӯшона ку мо ҳози ҳамин масъаларо гузаштем ҳамин масъаларо мо гузаштем қайта наметавонӣ гуфта метарсӣ мардак борида ма ягон
ма ягон кас наметарсам бо ма як чи дигара гуфтам ки ма итоат ягон шахса гӯш намекунам, ма фармони ягон шахса гӯш намекунам ва аз ҷумла аз ҳамин агар ки мо хулоса барорем раб додан ба як гурӯҳ мара и тамоман нодуруст аст. Барои он хотире ки ма табиатам чунин нест, ма гӯш намекунам. Ма дар болои сарам командир надорум, мара управлят намекунам, ягон кас намеяд ки фалон кора бикун, фалон кора накун, фалон дигаша. ма ҳамира тара фаҳмондаистам, бо гуфтаистам та бо барои худат, барои испасат кардани худат. Як бор дига ҳамин масъалаи ҳамира ту далил дорӣ ки одама террорист мегӯӣ. Як каса террорист гуфтанда ту дар кадом ҳолат мувофиқи қонун, мувофиқи одамгарӣ, мувофиқи дунявӣ, динӣ, дар кадом ҳолат ту ҳақ дорӣ як каса бихези террорист бигӯӣ? ихе бигирем агар мисол мара мечка гуфти га бо дар болом нестай, мара ягон чи фармон битё ки ягон чи бага, ман ихтиёр дар химай мисол камера буфорам, мисол мебурам, видео мекунам, мегумшена мегапам, мисол нисбаташ гап мезанам. Свобода мисол да? Я тара буромадам видео кардам гуфтам. Но ту дар ма айма фарқ дори ту дар гӯш карданат, барои ки худ ба забони худ буромадӣ гуфтӣ ки тра намондан ки бирои бахшиш пурсидан. Ва бо имрӯз гуфтӣ ки биромадӣ ба хотире ки иҷозат додан. Мо фарқ дорем. Ту гӯш мекунӣ 100%. Чира? мегӯм ту дар ин масъала мо фарқ дорем. То ошто ки мегӯ ки турам гӯш намекунӣ, ту гӯш мекунӣ. Мисол на тура гуфтан ки набуромадӣ, бо баъди ӯ гуфтан бубуромадӣ. Мо фарқ дорем бираҷон. Не, мисол вақте ки я аҳли илма, вақте ки мара гап мезанам, мисол Но ҳаст охи, диди ҳаста. Ао действительно ҳаст айтида ки мисол гӯш мекунӣ. Ма ягона одаме ки аз байни бандаҳо агар бигирем, аз байни бандаҳо ки падармай. Но падари мара дар ягон кор равона карда наметавона, намега ки бикӯ. Фақат ӯ метавона ки ягон роҳҳо дар мисол нисбат ба ту мега ки бачам ҳамура мисол дағал наги масад, ҳами хе корой чи накӣ. Ина хе масъало да. Ҳамура камтар гӯш мекунӣ, мисол дашном накӣ, ягон гапи дига гуфтанда. Ина таи масъало да, ҳо. Но и хели не ки мисол бест ё ки бикӯ ё ки хели, ина хели гапода. А ту гӯш мекунӣ. А то ошто ку чизое ки мара шумо мегӯен ки бубуро и хел ки ӯ хел ки, естественно ман шуморо гӯш намекунам. хоб. мегзарем ба мавзӯи террористӣ, баъд дигар шуда ё ки дар ҳамин мести ҳозирам. Аба гуфт як каса гӯш кардан кори хатоае? Не, ба гӯш агар хоҳӣ дар ин масъало бо гап мезанем, як суҳбати хеле по-братски боша далша, не ки мо масъалаи ҳамин терроризм ози аввал закрит кунем, баъд мегзарем дигар шуда. Майла, я савол дига. Бугу. Бутам. Бугу. Лангари дабавид ку? Каниша. ҳамун ҷай гуфт. лангари ҳамин ҷая кане ки шумо гуфтан ки Хоб. аввал рамазон О, холи не, қатъияти ту- барои он хонак шуда. майли оз беста гози ман ӯро дабавид мекунам. Яъне ки ту ҷавоб метӣ дар ин саволи ман баъде ки ман ӯро қабул кунам. Ура будроро гап мезанем. хоб, пайвастш кӯ. иҷозат дода шед лангули шо баро лангули мо гап зан. Рома. Ки Идрис ба ёд бигӣ охирон саволи мара дар Рамазон, случаево ки пурсидам ки ба ёд бирасонд саволи ма чӣ буд, ба ман дар саволте барое ки ози метавона ки дуроз гап зана, шутоби саволи ма ёд набурое. Тамом ака, гӯш омад. Бо Брома чикораш кунем? рамазон белангули ҷавоб дада наметавонӣ саволи ҳастема. Не, чӣ ба? Будроруш гап мезанем, ҷавоб мегӯм. Байра ба бо гап мезанем.
админо накшен ҳозир кира лангуле ки рамазон агар ки мувофиқи реални кор бигирем ин савол да тай ӯ дахолат надорад. Ту мисол саволи хита ҷавоб битӣ хубтар мешавад. Агар ту тезтар айсари худат соқӣ кунӣ ҳамин проблемаро барои ту хубай, барои ман не. Мада фарқ надорад. Мисол ту агар проблемаро нотамом бимонӣ биравам хел бо далчи кор рафтан мегира. ин барои ту хубай. Мада фарқ надорад. овози мара накшене, овози мара накшен, чӣ овози мара мекишен? Тура мо навда бавид кардем. О, да, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. علیکم سلام و رحمت الله. гиря накун чиро та мераса ҳами ту ку умуман бояд дар ҳами ҷа набошӣ. Идрис, бахто Идрис, хасан, ту беиҷозат- умуман бояд Идрис дар ҳами ҷа набошӣ ки ту як бизичӯҳошӣ. Ту умуман бояд набошӣ дар ҳами ҷа. Идрис беиҷозат гап назанем ки баъд Ай, Мина изо диди? те шарманда. Ту ҳами видео та худат надиди ки даст ба сум ту ҳами бародари хита фурӯхтӣ. Ба сум, Идрис. так Идрис беиҷозат гап назанем. Салом алейкум бародаро. Холиқ сози Муҳаммад сози тенҷи. алейкум ассалом. Гушка Гушка. бародарое ки даи таин Ҳамад салом алейкум Ҳамадат. Гушка Муҳаммад. Мара гӯш кун аввал мара гӯш кун. Хоб гада. Хоб ту дар эфири маи правилара гӯш кун аввал хушрӯ. Гап Ма правила итра задаги. хай буброруш правилара буброруш правилара задаги. Броруш правилара задаги боша. Мардак ша. Броруш правилара задаги боша. Правилаи мо ҳам хеле бародаро ки ман гуфтам ҳозир ма правилара қатъи Рамазон мондум. Барои чӣ хотир Рамазон метавона гӯш куна правилара, ина метавона бои правилара задаги боша. Ту правилара задаги ма тра дважды задагим. Правила чунин будак. Мо ҳозир ма гуфтаниш будам ки мо якдигарро таъхир намекунем. Як, дуюмиш ки якдигарро намебирем. Ду. Ҳамира гӯш кардан. Ту ки агар имкон надошта бошӣ ира гӯш кунӣ, ту тоқат надошта бошӣ ки ира гӯш кунӣ, ма чӣ бояд қайти гап занам? хоб, наметавона и одамот гап зада ки Рамазон гап мезанем дар байни худмон. Мавзӯи نسبتی бале, تروریسم گفتن. терроризм. دلیل ندارم مقصد رو. Далел надори тӯҳмат мешавад далел надошта бошӣ. اومد میشوه ایشان بخشش میپرسم. хоб, бахшиш мепурсӣ ба хотири оне ки тӯҳматае, дуруст? بله. қабул. Далши, саволи дигар. Баромадӣ як шахсеро ки тамоми оила таҳдид кард, ҳам таҳдиду ҳам таҳқир кард. Ишда чӣ гуфтанӣ? توش تو او را ما برو وردم توش تو ایلیت را تحقیر کرد سیمیت را لزید کرد ایش هم توش نیپراوی نه طرفی ما در ایش هم بخشش میپرسیم قبول کن Ту мара нагӯ қабул кун охе. من Ту фармон надиҳ охе. Вай бояд сидқан шава одам дар ҳолате ки правильно правильно ту. Хоб, қабулай. Так, далши. Дар бораи иш таъхир нисбат ба ман мешава, но инам гапи калонай. Як бор не чандин маротиба баромада ЛГБТ гуфтӣ. Ва гуфтӣ ки яъне ки таъхирворӣ не, гуфтӣ ки ба хотири ЛГБТ Англия рафтагиай. Ишта дори далел? دلیل 100% دلیل ندارم نه Ягон фоиза далел надори Рамазон. ندارم ایش دام بخشش برادر محمد хоб, қабул. Тамом. Агар нисбати видеоҳои ма ки дар бораи дагон чӣ кардагӣ бошам претензия дошта бошӣ, гап зан надошта бошӣ, панот ба худо. претензия нисбати видеоти неста ягон чи ана и всё Тамом, метонем як договор байни худмон заключат кунем дар ҳамиҷа, дар байни мардум. габза Вақте ки ма ягон видео мекунам, видеои ма неправилнай, оиди ягон кор нодурустай, ту да запрешено нест ки наброи гап назанӣ. Метонӣ биброи гап занӣ оиди ҳамун видеои ма нодуруст буданаш. Но па факт. Мисол ҳамира ман баровардам ҳами бакала мегӯм ки бародарам бакали сафеда диден, не ки бакал дар асл сияҳай. Бибро бигӯ ки Муҳаммад ту сафеда диден гуфтаси бакалит сияҳай. Ма нисбатат проблема надорум. Лекин
биромадӣ гуфтиву бедалил бефакт боша мисли ҳамирӯза, бо ман ҳамин хел талаб мекунам то охира ки та ҳамун корта бибурои немхели қоил шай. Метавонӣ ки чунин договорёнността қабул кунӣ. То есть нисбати то? Агар ки мисол дар ҳаёт ман мақсад ман одаме ҳастам ки ман озодум, ман запрет намекунам, яъне ки баъди ҳамин кори кардагии ман намегӯям ки ту биромадӣ бахшиш пурсидӣ тамом, дига ай спас диди ман видео накун. Не, ту метавонӣ видео кунӣ. Ман тара запрет намемонам. چیزی باشه ما خود در تلگرام تا دورو می نویسیم تو همونجا خیلی تمام. Случай چی ویدیو کنم мақсади ман пеш дофи пешинам ҳамин хел буд. Нависти но бо баъдаш хести видео кардӣ. Мақсади ман аз он як ки ман хеле чӣ бугум? Ман золимиро ман аз намебинам. Ман оз дар ҳамин ҷота мисол ультиматум намебонам ки ҳой на ту бахшиш пурсидӣ, дига аз ҳамин рӯз номи маро дар канал нагӣ. Не. Мақсади ман ки агар неправ бошам, агар ки действительно проблема боша, метавонӣ бирои гап занӣ. می نویسیم تو خب всё. Ту ягон талаботи дига, ягон чиз дига аз тарафи ма дорӣ? طلبات یگون چی نیستای چه مثال تو شو مثال نمون نغمای پریکولایی که میکنیم نمون مثال بعد همین کاری که ما بخش پرسیدیم تمام شو شو مثال در ویدیوی آینده تام نباشه. Естественно, ман ора дига намеонам барои чӣ хотире ки барои ки смисл надора. Мақсади оно они буд ки тура безобита кунад то ки ту бибурой. بله. бибурой корихта иқрор шай. Во дига смисл надора мондани ман. تمام. Хоб, ма мебурам, мақсад як видео дига мекунам дар видеои оянда дар рӯзи сешанбе рубрикаи антидаҷолда ма тара убрат мекунам аз ҳамун чи айку интрои антидаҷол. Аз ҳамун ҷо ма убрат мекунам ба як шарте ки ту видеое ки нисбат ба ма кардагӣ удалӣ чон мекунӣ. Барое ки смисл бе инам надорад. Ту уже биромадӣ бахшиш пурсидӣ ва дар он видео ту ноҳақӣ. Видеои ту беҳичиян. А видеои то? Видеои ма факт доранд. Видеои маро бефакт чабе удалит мекунам. فکر دارن مثال وقتی که بنده ایت بخش میپرسه ایجا میرنی داغور میشه تمام مثال تا میتونی دلیت کنی مثال نسبت به Ну, ویدیو رو охи вай видеои ма ноҳақ нестанд. اینو حق نیست فهمیدم وقتی که ما نیپراف بدون بخش پرسیم شو Хай мон беста видеот. На ма удалит мекунам, на ту не ки дальнейшин мақсад да приколов да чизо ма айтра давом наметиҳам. Но айлангулиро давом метиҳам. این شکل کاری با شما خب که بین ما و تو بود فکر میکنم انشالله حل شد چیست گفتو گپو хоб ҳамин чиза нигоҳ куда гӯш ки ба ҳамин дар дальнейши ҳам ҳаётам ту шахсе буде ки то ҳамин конфликтора яке аз блогерое буде ки бештар лайк аз дига блогеро дар ту буд ҳамин хел буд. بله Не ки ту имрӯз ба як кори ба як одаме расонди хита ки байни халда фрик шидӣ. Барои чӣ? Барои ҳамин кор. Ва аз ҳамон аввали видео ҳамаи видеода ман гуфтаистам худи шуморо ки бачо ба зарари хитона шумо хитона никто мекунен. Кашида рафтестен. Дар ҳаётам мара не нисбати дигар одамам ҳеҷ вақт дерзад накун вақте ки неправӣ. بله Ягон вақт дерзад накун вақте ки неправӣ. Дар ягон ҷо чунки баъдан шикаст мехӯрӣ. Хоб панот ба худо. الان اکه نگاه محمد хоб панот ба اجازه باشه худо. اگر رمضان ده یک سوال تیم Агар ки худаш бихоҳад میخوای اکه رمضان بعدی بخشش پرزیدنت خیلی اکد میگیم کلان سالی همونده گبزه در همون ویدیو که اسم تروریستی نمره یک گفتی که ایدریس چی میگن کیش میگن گرفته ترکیه رفتگی ای در روسیه و در تاجیکستان بوده نمیتونه. عین حال ما 4 ماه میشوه در تاجیکستانم و یگان مقاماتم به سعی مرا یگان پرتنزیا پردیوید کدگی نیست. همین چی گفتن خودت؟ با همین تهمت خودت. تو در تاجیکستان ما فهمیدم ها شنیدم گفتن ترکیه رفتی بعدا فهمیدم که تاجیکستان ده خلاصه خیلی چی گفتنی هستم چی میخوایی بگو مقصد که همین گپای تو گفتگی به اساس هستن نسبتی به ما گفتگی و نسبتی مقصد خوینی و دیگر گپای گفتگیتون تو خودت چی گفتنی ده همین گپ همیشه هم نپراف بودن تا با کلام میگیری ترا گفتم که تام خوینی تروریستی نه گفتی که یکی از همدستای همین محمد گفتی این ادریس میگن نمیکی لنگری نمیچیش میگه گفتی اینا گرفته ترکیه رفتگی دیگه تاجیکستان رفته نمیتونه دیگه مقصد روسیه هم اومدن نمیتونه مقصد تو به همون گروه ها
шабеҳ додам буд не уже шабеҳ додӣ чӣ гуфтани нисбати ҳамин гапат нахоҳӣ ҷавоб натем мақсад ман савол додам буд ман пурсидам аввал иҷозат гирифтам бо не чӣ мехоҳӣ мисол нисбати гапом ма чӣ бугум та правда гуфтам та видео чхеле прафи ҳамираи дани худат мардум бишнава то мавзу бугум мақсад не ту чизере ки биромади да видеот гуфти ҳамида факт дори ту ки ман гирехта Турсия рафта будам дига Тоҷикистон Россия омада наметавониста бошам ва инак ман 4 моҳ дар Тоҷикистон зиндагӣ кардистам беҳтарин хуш барҳолат аз куҷо гирифти ҳамин гапату агар хеле кӯтоҳ карда фаҳмонам тахай нафаҳмиди хуласия просто ҳам Ай, да. видео ма тамошо мекардам ҳам видео мисол хулоса не китра ҳамин чиза гуфт ҳичка пас аз куҷо ту гирифтӣ ки ман дига Тоҷикистон омада наметавонам Россия омада наметавонам Россия омадан паният не ки мақсад метавонанд ки запрет кунанд барои ягон қонуна нарушат кардан Россия нарай дига ҳам хел аст но Тоҷикистон ватан монай та якҷо гирифтӣ ки ман Тоҷикистон омада наметавонам ҳам видео ма ҳасте ҳамин видеое ки SM Шарифов гуфтагии ку террористи номри 1 гуфти ва ҳози бахшиш пурсиди ки неправ будӣ да ҳамин видео тамира гуфтагӣ ну значит гапои мам асос надора нисбати те значит Тоҷикистон рафтӣ хуш барҳолат дар ҳамун ҷои зиндагӣ дорӣ молодец чӣ мехоҳӣ бо бахшиш мехоҳӣ айтам бахшиш пурс бина бахшиш дирис смотри ма да чӣ интересиям да ҳамуи ки кӯшиш кунем ки нигаҳ ки кӯшиш кунем ки ма ранҷидагӣ нестам кӯшиш кунем ки ҳамчун лицои ислом баромад мекунен суннати паёнбар мегӯй то қираямони ришаямони гапи дурӯғ назад дезинформатсия нате мардумда смотри чизира факт дори ту биро бугӯ ки ҳама хел факт аст чизира ки надори факт безабид мақсад на биро мардумда маълумоти бар дурӯғ натен всё гап нест ҳамин чизоро гуфти ма бо напоминат кардӣ биромадӣ хуб кардӣ барое ки то қиёматам намондиша аку ба қиёмат амира вазини бадд мешид ба он қадар ма ҳамидуно да хостум айдани худ бишунам барои ҳамин хуб кардӣ гуфтӣ ранҷида бошӣ ёки хафа шида бошӣ узр як бор дига ҳама бародаро муҳаммад ахтам бахшиш аллоҳ нигаҳбонтон боша хай чизе буд набуд гузашт панош ба аллоҳ ягон претензия нисбати мо ҳаст не ягон претензия нисбати худ нест нисбати муҳаммадам нест тамом худоҳофиз гуфту гапо хуб панот бахо худо нигаҳбонат не ки илми ислома хуб буомӯз баъдан айдоми ислом баромад кун беҳтарин мешавад бугум гапот беҳтарин ай гапот дуруст зур гуфтӣ кӯшиш мекунем бихонем кӯшиш мекунем ки дуруст айхуд кунем илми ислома не ки дар баробараш Абдулло ибни Амр ривоят мекунам мега расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд ки аз ҳадисҳои ма ба мардум бирасонед агарчи як оят ҳам бошад мисол фаҳмидӣ агар як оят ҳам донистӣ мисол бирасон мега паёнбармон нагуфтае ки мисол ҳиччиро намедонӣ хаб ку мисол дига боши мо кӯшиш мекунем бародари аз ки бихонем ва ҳам бирасонем мисол фаҳмидӣ кӯшиш кардан хубтар мешавад ки Рамазон бахшиш камтарак перевод кардам кӯшиш кардан хубтар мешавад вақте ки ҳадиса ривоят мекунӣ ё ки мақсад мерасонӣ ба мардум источники ҳадиса бугу мақсад ки астай рақами ҳадиса бугу мақсад аз ки ривоят шидагиай ва кӯшиш кун ки ҳамура ай достоверный источник бигирӣ барои медонӣ ки падделни источникҳо зиёд аст не бале кадомиш ҳастай ма мемонам саҳиҳ бухорӣ кадомиш ки нестай дар кор боша мисол мара бинависа бага лично ма дами дар кора ма бу менависам роиш мекунам барое ки агар хато накунам дар як ҳадис хонда будум ё шнида будум нафаре ки суханеро ки ман нагуфтагиам айноми ма ба мардум мерасона паёнбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд бале барое ки и ба мисли ӯй нестае ки как будто ягон рафиқиш сухан гуфта бошад бале баъд чи дигар барои ҳамин қадар эҳтиёт кунад баъд чи дигар Рамазон ҳами ишам тавсия барои хубӣ хтай
ҳамин видеоҳое ки мемонӣ мақсад як кас мисол як ҷош тофта я чи дигар шуно узана ки рамондагӣ фарҷш ба тофтагӣ دیگه نمیمونیم. ами ман медонӣ чӣ мешава ки мақсад барои ту нем ҳами ҳарому ҳалол якҷо мешава нодурустай мисол канали ту шабкат навистагие ки ҳадисҳои паёнбар мақсад агар мара бинӣ ман як хеле одаме ҳастам ки дар ҳамун видеое ки ман мисол видео дорум ман xbet реклама мекардам дар ҳамун вақте ки дар бораи масҷиди паёнбармон видео кардагием ман дар ҳамун видеои масҷид намондум рекламара чунки ҳарома қатъи ҳалол омехта кардан туғри намегирад ту мисол шабкат нависонаги ҳадисҳои паёнбар мемонӣ мегӯӣ наи фарҷш тофтаеса телеграм бидорен тамошо кунен дуруст нест ҳами зеб намета ва ҳамун пайраве ки мисол тура нигоҳ мекунам меяд ки значит ки ира мо гӯш мекунем мақсад аз рӯи дин гап мезана значит ҳамин ҳаракатҳое ки ҳамин мекунад значит туғрияй мо ҳам значит ҳамин кора кунем мешава яъне ки муллоай мисол риш мондаи моро насиҳат кардесай мега телеграм бидорен фарча бинен значит дуруст будай мега и гумроҳкунӣ ҳисоб мешава накунам ихе чизора خوب نیست ولی یه رو ما اصلاح میکنیم ان شاء الله اصلاح کردیم در جای دیگه نمیمونیم خیلی چیزا نغمه میکنیم خیلی خب یعنی حدیث‌ها مثال نقل که روایت‌ها حکایه‌های دینی هستای نصیحتی اینا ایده‌ات میتونم این ایده حکایت‌های تربیوی دینی هستای که مثال به خاطر مقصد در اساس حدیث نو در اساس مقصد برای تربیت آمادگی این خیلی چیزا را بله میتونی همون را تداجه میتونی که اپراتور داری کامera داری میتونی که صحنه‌چه کنی بله انا بین تماشا را چه از اونی که میبروی میگه که پاد بروماده دختر در کجا رقص کرده است از این ده از او قدر خیده تو برو همون صحنه‌چه را ویدیو کن تربیوی میلیون بار خوبه چند قدر دیگه مردم رحمت چیز میکنن هدف ما برای بدین هدف ما برای اصلاحی شما بهترین کاب نیست ان شاء الله همین خیلی کنیم که دیگه گفتی گفتم خب اگر خب ما کم تا دیگه صحبت میکنیم قطعی برادرها دیگر رو گلوش نمیکشیم اگر خواهی بستی گپ زنی گپ زن مثلا چی نداره اگر خواهی برا مثلا دیگه گپ کی من بود کردم نسبت به یگون گپ دیگه ما کم تا بچه‌ها زد دوران گفتی باید برام نه اختیار داشته مثلا کی آزادی در افیر دیگر رو هم کشو کی ادریس خب خدا نگهبانتون من پناه بخدا بخدا اوسپید نکردم اوزی کی اکا یک تایگه همینجا هستی دلیچکای ما نوشته ساوت که من دکزد میکنم فلان چی بودن ایتره خلاص گپ حاضر من اون را میکشم همون را سخانتی هم گپ زنه که چی گفتی اکای ما داما گپ داشته سلامت باشین برادر اوز یا 5 минут ما که چتا بخونم 5 минут چتا بخونم بله так офарин ака бале офарин исем насиҳатш кардӣ хуб саломат бошен лангули биромад мешидайку конечно так лангули трейлер тавидад идрис тебе какая разница у идрис ҳам гуфтагӣ буда кохи гап нест так офарин так мужикӣ кардӣ рамазон мега рамазон бошӣ так раҳмат ба ҳардутон так маладес мужик гап нест ака ҳамаш 100% саломат бошен чӣ хеле ки мебинем бародаро як примери хеле ҳам калон шидак нисбат ба ин ҳами лангулиам қатъи ҳами адин ва адинанд ҳарди проблемо дар як ҷо саҷдагӣ ҳардаш дар як ҷое мефаҳмед яъне ки шумо худтон диден ҳолата чӣ хеле ки дар ҳами аввали ҳами корома шуморо гуфтагӣ будам ки бародаро одамое ки дар ҳамин ҷамъаро дастгирӣ мекунанд ба ёдтон боша агар ман қасам хӯрда гуфтагӣ будам ки рӯзе намешавад ки шумо аз дастгирӣ кардантон сархамшин забонкуташин лекин одамое ки инҳоро дастгирӣ кардагиянд сархам мешаванд забонкута мешаванд рӯзиш мешавад ва ҳамин гапа иншоаллоҳ ки ба хости худо ба хотире ки ман худам медонистам ки правм ва имрӯз мо дидем ҳамира реал ниша ва пирӯз шудем дар ин масъала ва нисбат ба лангулиам ҳамин кор мешавад бародаро имрӯз мешавад пага мешава як ҳафта пас мешава як моҳ пас мешава 10 моҳ пас мешава без разница ин кор мешава фақат вопрос дар оне ки кай мешава ва чӣ қадаре ки ҳамин муддат дароз мекаша ҳамун қадар ба зарари ҳарифи ман мешава ба зарараш чӣ хеле ки шумо мебинед рамазон хичам баромада мекунад тасдиқ кард ки пешай
разборо чӣ гуна буд ва то имрӯза чӣ гуна шидагиай. Ба мисли як фригвори гуфтем, худаш ба забони худаш гуфт ки ҳо бале. мақсад кашидани оне ки ҳами муддати кора лангулӣ дароз кашидестай, и ба зарари лангулиай. Ба зараршай. Агар рафтаам бигира то охира погиза никто шидам хе мемона мерава. Никто полностью. Барои чӣ? Барои ниправай. Ягон хел одами ниправ дар ягон ҳолат бурд намекунад. Дар ягон ҳолат одами ниправ бурд намекунад бо темболи нисбат ба ма. Темболи вақте ки саперники май. Ниправай ва саперники май бу. Вообще и кор номумкине. Барои ҳамин хотир ва рафти ки ҳами кори мо мерава, и ҳам барои бисёриҳо як насиҳат мешава, як дарс мешава барои бисёр дигар блогерҳо ва чӣ хеле ки дин Хидр Рамазонам тасдиқ кард ва бисёр гапҳоро гуфтум шуд ки барои ояндаи худшам дар корш мешава. Мақсад умуман дар ҳами YouTube барои дигар блогерон бисёр чизоро нишон дага ҳами кори мо, ки мақсад ма чандин одаморо ёд додум па факт гап зананд, ба далел гап зананд, дар доираи як мавзӯи ки проблемашон сар шудага дар доираи ҳам мавзӯъ гап зананд, аз мавзӯъ набароянд, одамои наздик лезид накунанд, гапҳои ҳавоӣ гап назананд, чунки ҷавоб гуфтанаш мушкил мешава. Ҳамаи ҳами гапу корҳои мо дарс барои дигарон мешава, барои блогерҳои нав, ки ҳоло количествои блогерҳои нав аз пага зиёд мешава шуморашон. Не, ма пешгӯӣ карда наметавонам, мақсад мебинед шумо барои чӣ ман гапо гуфтам. Ҳамаи ино мо шахсое ҳастем ки дигаро аз мо дида ба мисли мо мекунанд. И ягон ҷои воҳимаш нест, ягон ҷои махфиш нест. Ин кор ҳамихе ҳаст. Блогере ки аз мо майдай, нав блогера сар кардестай, моро нигоҳ мекуна, мисли мо мекуна. ҳамин хеле бародаро. Барои ҳам хотир так ина нависонда ки Шаҳбозҷон нависонда ки тахдад ки ино бояд аст бахшиш бипурсан. Бародар ҳами видеоро погиза ҳами эфира павзунок ақиб бигзарон, аз аввал тамошо ки ҷавоб та бигӣ. Хоб буд кардем. Претензия доштагира кишом. Ҳо буд кардем гапҳома кушоша. Тамом акам якшомша. Шудаги мовоста. Марҳамат биро гап зад. Ба фикрам маму ҳозир лангулӣ дуромада натонист аз тарафи ҳамун лангулиай. Не, пешай лангули ам қатори ҳамун лангули буд. Короче лангулиро ма аввал 4 нишкам погиза бад гирифтум шаyd 4 нибо. Ҳозир ма оз шакидагӣ мака байрақ тоисме аз ар ма лангули вақте ки биромада буд ҳафтае гузашта дар программаи антидаҷол ман лангулиро ягон таъхир накардам. Чӣ худш гуфтагӣ буд ки мехоҳӣ қати ман гап занӣ, бетаъхир маро даъват ки биромадам, гуфтам бобои лангарӣ бубиро эфир ждат мекунам кай мебироӣ. Аз рӯзи сешанбе барномаи антидаҷол буд, имрӯз чандшанбе, фикр кунед, то ҳамин рӯза ман муддама интизор шудагим бе ягон лишни гап интизор шудам, лекин имрӯз даромадай мегам ман задагӣ дестам правилаи тора. Ту правилаи мара задагӣ бошӣ, ма тара задагӣ. Ва алейкум ассалом, хуш омадӣ. Сози хубӣ? Шукр Аҳмад. Ами нами шогирд Идрис ака хахир 1 минут вай мекунем. Вақте ки ман дар личкаш навистам, не ки ба и очае ки оча тафалло мекунам мега ку, ҷавоб мега ҷавоб накард, ам мебиёруша пеш кампири очаам накард. Ва менам ма пеш занаш мекунам неки. Тоз дай ҷабр омаде ки барои як секунд. Тоз дай ҷабр омаде ки мушкили Идриса гап зани хатима. Не, тамом анака ма аввал мушкили химо ҳал мекунам. Идрис дар Тоҷикистон буда, қати худам буда, ма фага ба ма қати дига хе гап мезанам. Анака биё. Ма да каза тара мекунам. Хаб Идрис, хаб. Ки Идрис я минут хаб ки ами одаме ки ман найдестам та то что би хатима гап зани, ма тара бояд бинам. Агар Муҳаммад ту боварам кини ё ки накини, ма дар айхона модар падар хоҳам, ман хе берун биромадам. Охи ман мегӯм ма бояд тара бинам, яъне ки ту дама претензия дорӣ, ма тара бояд бинам. Акай Муҳаммад, дар YouTube зам не савола гӯш кӯ. Ту дама претензия дорӣ, так? Ҳамхел? Хоб, бале. Ма бояд тара бинам, набинам гап намезанем.
آخه نه گوش که من تاریکی دارم بنامی پراگو در تا بگو اینو روش. بخیر بیاگیرم که بگم بوم بی- بی- بی. نبروش خیر اینا من بخدو نمیتون اینا این ندیدم انم خیلی بیستک انم خیلی گپ آخه میزنم تلفن آخه نمیشه من خیلی بگردم آخه دستم بالا بروا فرقش چی بعد فرقش چی اگر نه نه فرق بروش شناخته- نه گوش که فرق شناخته محمد همون فاروق نورزاد زن در یوتیوب ویدیو ما میبینی یا بار دیگه هم چهره فناریک ما می‌بینی. یا بار دیگه هم خیلی фонарик тамон диам خیلی که بعد بکش با گپ میزنیم بعد чтобы که ефира ку запись میشه برو پوگذاروش این که اینا دیگه روشنی ایدا نمیشه خب. اینا چیکار کنم؟ شد بیا شد بیا ما محمد من حقیقت میگم کسی که همین دروغ میگه خدا خودش هم نگه داره هم گوش داره من در همین تلگرام تو پادشاه بدم راستش میگم من حقیقت میگم وقتی که تلگرام تو را من نگاه میکردم بدبختای خوینای ملت صورتای کلان شونده ادریس 100% میدونستی کورا میدی من میگفتم ای برادرو با میگفتم ای ادریس همینو را удалить کن صورتای کلان شونده را موندهسه هر نمود کارسیان خیس خاله اینو ایترا بولان گفت نمی چیزای خدا ادمین میگن چی میگه ادمیناتون مرا چونی کردم او را مو اکا ای گوش که اکا محمد بگو این همی در کذا که خوینی همی شما چی خوینی شما نمیخواد در کذا تا خوینی کی که خوینی خودت قطع ادریس چیش در من در کذا کذا تا چی تری در کذا در کذا تامی با گفته سامد که در تلگرام خودت من پادشاه سایم بدون так میدونم تماشا میکردم بهترین وقتی که خوینای ملت و گوش کالی داشتی خوینای ملت کلان شونده را صورت هر خیل میکردن میفریدن گم میزدن من میگفتم که ای برادر ای ادریس میگفتم همینا را удалить کن ایوجا ادمینوتا ادمین میگه چی میگه نکن گشتن گوش کاکا گشتن گفتن که اینا گو ایترا بالا گفت مرا گرفتن удалить کردن او ایستو گوش کاکا برای چی سبب якум беста коли хабка якум яъне ки ту ба ҳамин кор далил ба гӯё ба худ овардӣ ки хоҳин гуфти так мара имена мара بله 100% анаки нигоҳ анаки нигоҳ мара гӯш ку якумаш ки ман дар дохили группам ҳамеша нестам группа калонай одамош калонай давҷа ки одам медуроя ки чӣ хели одамай ман аз ҳамаю даракдор буда наметонам иниш якумаш дуюмаш махсус правилае ки ман дар ҳамун группа мондагиам дидагӣ медонӣ ҳам правилара оиномаи ҳам правила группара медонӣ надидам чӣ гапи дурӯзам не хоб оиномаи группара касе ки нестай бардора будорен дар группаи ма закреплёни мондагия админо ҳамура ма гуфтагим вобаста кардагим ки партияин часташ тобе ки одамон фаромӯш накунанд ин якум масъала дуюм масъала ки ин гапи ту гуфтаисти ту гап табуд кардӣ бе ма гап занам ту гап табуд кардӣ ба ма гап занам ин масъалае ки ту гуфтаисти ман ин масъаларо худам назорат мекунам ва худам вақте ки бибинам агар ҳамин хел одаморо ман худам чорна мекунам ва ҳама одамо админо шартӣ кардагиянд ки бинен ки одамо дар доираи политика кадоме ки гап мезананд намонен мумкин нестай ман ин гапа гуфтагиям худам гуфтагиям ва оне ки ман агар ягон вақт успед накунам ягон каса набинам ё ин ки ягон кас ягон кори дига куна дар асоси чӣ хел ман метавонам гунаҳгор бошам ту девонаи анака гӯш ка мумкин девона дар хонатон хоб бошаву дарши мерем ту дар хонагиҳои мо чӣ кор дорӣ ман хонагиҳои шумо дале зид кардам озӣ девона гуфтӣ ман ба саволи ту баъд ман дар хонагиҳои шумо ле зид кардам озӣ инҷа не ту мара гӯш кун бе озӣ бест ман дар хонагиҳои шумо ле зид кардам ман дар хонагиҳои шумо ле зид кардам ака гап занам лези накарда чӣ ба ту лезид мекунӣ ту чӣ ба лезид мекунӣ ту чӣ ба лезид мекунӣ ту чӣ ба лезид мекунӣ гӯш кун мара гӯш кун гап занам барои чӣ лезид мекунам гӯш кун оли тохира ман гап занам гуки хайрам хе барои нами лезид кардӣ ман нами медонам нами идрис аёча ҳақоқат ка ман аёча шақоқат ман тара савол доистам ман тара савол доистам гӯш кохи девона дар хонатон ховай мақсад бибро рамира
ҳам фарзандат мумкин девона бубро ё рамира ки духтарат ё ки ҳамун занат Бубро, ба Рамир. ҳар каса девона мегӣ Бубро, ба Рамир, модарат ай. тира да модари тилез намекунам бубро рамира кендар барои ки хоини тадаказа пад ҳайвон ма қадид Та ранги оли одам вори мушки гап мара. задестам гӯш кайса ранги одам вори гап задестам нигоҳ кунен кадоме ки меброя бетаъқир гап задестем бетаъқир гап занен ту куҷо ту дар хонагиҳои мо лезид мекунӣ ту дар хонагии мо чӣ кор дорӣ дар хонатонай ту девонаӣ ва ман дар гапи худам далел дорам вақте ки ту розӣ набошӣ бугӯ ки чӣ ба ту мара дар асос чӣ ман тура девона гуфтам бугӯ ман тура далел биёрам ту мегӯӣ ки Идрис мара дашном кард ё ки Идриса гуфтам фалон чиза удалид ки удалид накард гуфт ки ай ту дар хубан значит ки ту хоин будаӣ охай ту девонаӣ значит Идрис агар бирава хоҳари тура ягон кор куна баъд ман ҷавобгарам ҳамира як бор ҷавоб те агар ҳамин Идрис бирава хоҳари тура ягон кор куна ман ҷавобгарам намедонам лицои ман тофтаеса натофтаеса карочи ино админо як бор момент аст. админ як бор дига ман фаҳмонам админ дар группа кияй админ дар групп ҳастай на мисол шумо тамошобинои оддӣ ки медуроянд тамошо мекунанд группара бо ҳастаи админо ба мисли ҳамин тамошобино но фақат фарқиятшон дар оне ҳастае ки админо метавонанд ки як каса удалид кунанд як каса блок кунанд як смс-а удалид кунанд ва ҳамхели як чанд одам мондагиай ва ҳамин админора бисёрша не ҳамаша даи дини ҳамаша ман живое надидам аз пеш дастӣ ман қатъиян салом кардагӣ нестам як савол тими худ ва ҳатто ному фамилияи ами Идрис ба хотире ки номи каналаш Идрис Қаюмай ҳам қадарша медонам Идрис Қаюмай дигар админора ман ному фамилияи реалнишона намедонам як тишк як чиз дига ҳамашон лақаб доранд ман намедонам киян ин админо аз ман ойлик намегиранд маош намегиранд мисол ё коргари ман нестанд ин ё пачинёни ман нестанд ай девона биромада мегӯяд ки ман вай админта гуфтам ки як каса удалид ки гуфт ки не значит ки ту хоини пата девона ёхе девона набошам охе мегӯй акай муҳаммад нашоти админо гап зад ҳақ номи худо бу ки ман ай кай да канали худат да ягон канал охе ман амира мегуфтам шам пата ким куҷо уже аъзои оила лезид кардистай албатта и Идрис чанд қашида камира моҳша медонӣ ту ай моҳи декабр ҳамин разбори ки лангули сар шида буд додараша чуҷаи зардак буд ку ин ҳамин одаме ки дидест ман инша даъватш карда будам дашномаш карда будам ай ҳамун сабаб ман раи админи моҳи декабри соли 2023 буд гирифтагӣ будан ай группа ман группа админ нестам ай декабри соли 2023 ҳамин одаме ки дидестен ман записои экрани у чата дорам ҳамин одамеро ки дидестен мебуроя мақсад хизмат кардесай дар эфир ягон каса голосша мондесай киштесай ё ки дигар гап ҳамин одам уже нем қадар муддат шид админ нест яъне ки имкон надора як каса удалид куна як каса дабавид куна ё ки ягон кор дига куна имкон надора дар телеграм ҳастаи группа ҳастаи канал инаи ки дар иҷа рукавадид кардесай ягон каса голосша мондесай ё киштесай иҷада каналай каналда одам тоза намекунӣ одам удалид намекунӣ каналда фақат дар вақти прямой эфир ягон каса голос шемна ягон кори дига мекуна канал аз группа фарқ дора модераторе барои дар ами кора чӣ кардан ӯ одам претензияш дар группае ки мега ман дар группа фалон сурата парстам гуфтум удалид ки удалид накардаг ин наметавона удалид куна дар группа ин одам дар группа ягон хел чӣ надора привилегияи калон надора ягон вазифаи калон надора ягон мақоми баланд надора дар группаи ин шахс ҳеҷ кор карда наметавона дар группа ва нигоҳ кунем правилаи группара дар болои экранатон шумо дидестен ки чӣ гуна правила дора группа чӣ чизо запрещено паят биромада чим чи афсонаи буза ки ҷингапо гуфтесай баъдан ҳоз ҷамура бӯи ки ку ҳамун гапе ки мақсад мада навишта боша ки ман удалид кунам ҳамура ман ҳамин гапа гуфтагим надорам далел инаи ки агар ки ман ҳамин кора кардагӣ бошам ман лугои врема ҷавоб мемонда медонам инаи кира мегуфта бисёре баъд нависондесай даврон тв меяг ки худ гуфта будӣ админо лицои маҳан анаки нигоҳ кунед контексти гапа одамо чӣ хечи мекунанд хоб ман тара хундам гӯш кар ки бисёра навис ҷавоб метавам ман админоро гуфтам ки админ ин лицои ҳаму одамай яъне ки вақте ки ба хотири чӣ гуфтам амира ба хотири оне гуфтам ки тамошобини оддӣ усу беста худи админо дар дуру бетартибӣ накунен
як каса дашном кардан я дағал рафтор кардан хиди админо накунен. чунки шумо дар дуру админен. админ лицои ҳама одам ҳисобида мешава. ба кадом хотир? яъне ки як одаме ки на вақте ки медура мебина гурӯҳ нигоҳ мекунад ки админш як одами бетартибай. овои дааш кашол носш айдаш парда гап задестай. мега ки знаеш ҳамихе одам админи Эсем Шарипов ки боша пас понятно ки Эсем Шарипов худаш знаеш чӣ хеле яки хеле одам админ мондай. аз ҳамин хотир ман гуфтам ки шумо ба мисли лицои маен хуб рафтор кунен. дар инаи масъала масъалае ки ҳозир дар ҳамуҷа Идрис брава ягон одама ягон кор куна ё ки я таигаш брава ягон кор дига куна ман ҷавобгарам бад. шумо вообще конкретни девонаен. шумо конкретни девонаен. ҳамин одаме ки ҳам хеф фикр Охи мекунад. ман мегум ко ака соф Даниёра шлансия чилка гирта ҳеч кем мада бовар намекунад. ма бо ки канала калон ки ускайса так ма амиҷа официал намегум ки кадом одаме ки набоша фарқ надора кияй без разница меброя мара гунаҳгор мекунад дар оне ки як админи ма фалон кор кардай беҳмадон кор кардай официал намегум шумо девонаен. касе набоши фарқ надора. шор нести ту. ма куҷо медонам админи ма чӣ мехӯрад чӣ кор мекунад қати ки гап мезанад дар куҷо мегарда. шумо именно мара вақте ки ма як чиза бировардам хидм мисол я сухана ба даҳани хидм гуфтум як чиза ба дасти хидм партофтум баъд дар анао масъала гап занем ки бигӯем ки ҳо ту виновати инами кора кардӣ инами чиза гуфтӣ. хоб буд кардем ана як 5 дақиқаи дига меистем сухан бите ягон кас дига дар телеграм боша бачаҳое ки интизор бошанд барои суҳбат кардан гап мезанем баъд бояд ҷамъбаст кунем баъди бо ман суҳбат дорум як бародар дига хати усмон шарипов даиҷа усмон шарипов нестай даиҷа муҳаммад шариповай ҳамон мардак бахш пурсид мега темаеро чақанашем мо кай чақашидем ҳами ман намефаҳмам як хеле чӣ хеле гап мезанем мо дар куҷо чақашидем шукр аҳмад инҷи хубӣ брат мешава алҳамдулилла як чиза аҳамият додагӣ бошен агар ҳозир гузашт ку ҳамун бародари биромад додувоя гирифт як чиз дигаро нав аҳамият додум ки ҳама фаромӯш карда лайк мондана лайкора фаромӯш накунем братва лайка ман дар ютуб дидам бародар нигоҳ ки уруни провокаторира савол дод қафои савол сразу разбор кард удалитш кардан ҳоле мега ки ман савол додам дар саволам ҷавоб наёфтам удалитм кардам ма не ҳамеша ман мегӯм ма любой претензиядор любой кас ки гап мезанам ман гап мезанам лекин ман амро гуфтам дар куҷо ту барои чӣ дар кадом асос ту дар хонагии мо кор гирифтеси дар кадом асос бо мегам матара асос ягон корот асос намешава то што ки ту дар хонагии мо кор бигирӣ ягон корот асос намешава ман дар пофигай кори ту чӣ корай ягон кори ту асос намешава админи ма чӣ кор кардай чӣ кор накардай чӣ партофтай без разница и асос намешава ки дар хонагии мо кор бигирӣ ту қатима гап зад ман ҳавая гуфтестам ки оли худои накарда бо бадбахт ягон девонаи дига як каси я телефонаш метая симкарта интернет дор я моҳи дига мехезад паника соз мекуна ба хачаоли ами чизи ниправай ҳақ ҳами як примери оддӣ ки дар пеш ҳами мисоли рамазон да мисол ҳами бисёр одамои баақл ҳами кора ҳамара мисол аз пеш худшон дидан ҳамара аз пеш худшон фаҳмидистанд шарт нестае ки мақсад тарафи дуруғира тарафи ботилира качат кардан дуруст нест дар ҳамин кор ҳами як примери хеле ҳам калон шид ки ҳамин одамон бинен ки қариб як сол задан охирон да шикаст хӯрдан чӣ дар корай бо ҳамин хел тарафи ботилира кашидан дарс нашидестае магарами бале ба ҳамашона бояд дарс шава оне ки ҳар мужик ҳамин кора кардан наметона вақте ки неправ боша признават кардан наметона ғайрат дар корай ки дига лангари биромадагия бовар кунам ки филм мода яке ақл надора анқадара чувства намекунам ки штоби неправай ина биромад рамазон бахшиш пурсид ягон ҷош кам шид ё не наоборот уважение пайдо кард ман одама на самом деле бовар ки айрӯи гапе ки гуфта бад риши мара зиёрат кунае хелхе баъдаш медидам не ки ҳозир ҳавай биромад гуфт ки ман неправ будам бахшиш ай ҳама ҳамҷа бахшиш пурсид барои ҳамаи корш чӣ да
бораи оилаи як кас гап зада бошад чӣ дар бораи ҳамун суханош ба гардан гирифт. Инам як кори фаррух мо ин темаро маҳкам кардем. Видео чӣ хеле ки ман қати худаш гап задам дар бораи худаш гап задем. Мисол мо қати худаш нуқта мондем. Чӣ дар корае ки мисол бо ту бо гапи ӯро бо мекашӣ? Чӣ дар корае? А видеои ман худша гуфтам ку видеои ман агар ки беасос бошанд ман удалит мекунам. Як чизе ки беасосе ман дар ягон ҳолат удалит намекунам. Барои ҳамин хотир ту биё накаш. Коре ки мо темаеро ки маҳкам кардем ту накаша Фаррух. Короче, ҳамон одам ака биромад барои қадар номаро гирифт гуфт ки ин хелохел дар лични чати SM Shop озимо месака. Бале. SM Shop дар лични чат да навиш ки ман фалон хел буда интернет да казад мекунам гуфт ман фалон хел буда интернет да казад мекунам тамам тари одами туда суда. Баъд ман ба ӯ хотире ки тавре қабул накуна ки ҳамчу SM гап задеса ман навиштам шума Идрисам агар ҳамин гапота да казад накунӣ фалон мекунам гуфтам. Реально чизере ки ман гуноҳе ки ман накардамша ман мегӯям мо одамере ки маро гуноҳкор бебе ки Идрис астағфирулло. Стоп. ҳозир ман дар ҳамҷа не умуман масад ягон хел дига гапа ягон хел дига то бите мисол метавонӣ бигӯӣ хай фалон беҳмадон но ҳами именам адин ва адин мисол наёр барое ки мо правила мемонем ки қатъи мо чунин гап назананд аммо худмон ҳамихе гап мезанем. Хуб қабуле. ака Юсуф айкон бародар мега ки овози маро равӣ кунем ягон гап дора чи? Салом алейкум. як гало одам мега овоз мо кунем. Салом алейкум содира касо салом касо. алейкум салом шукри худо браҷон. یک بخشی که کردم ما ممکنه اوضاع خیلی قالب تا برای من ساعت 4 پشتی 5 دیگه خستگیم. مثلا ما کردم از اون قضیه قسمت دیگه میزنم که مثلا برآورده نشه. نه ما وای آزادی دادم ما گفتم ای اختیار در خطای خواهی بیس خواهی برو. نه همین اسپید نکردم در اومدن مثلا دیرتر چیکم. مثلا گفت که در تاجیکستان ریش من نکردم از ما خون در روسیه مکردم وضعیت ها بزیبی بدای. Короче, насчет речь, насчет мой сар, даже мой сар да кор доранози. Чтобы я мегем як студентем да, короче, мегем ҳар вақта бариш пеш мерафтем, масала дарси чӣ гап набуд. Мисол масала чота чӣ гап шига ки намедонам. Меган ки бериш бия вообще тариш намонем, короче. Ана масалара чӣ кор нагирем намешава? ира лангулира прс. Ина дар нисбати Россия гап мезанам. Нисбати Россия любой ҷо мумкине. Вес ҷаҳон ама политикаша гап мезанам беғайр аз Тоҷикистон. Барои ҳамон гуфтам ки мақсад чӣ хеле хайка то медонам ки Тоҷикистон даже видео кана метавонад. Чӣ вақт нашоти Россия видео намекунад. Мақсад ки ҳам гап чап пошидест уже. Барое ки дар зери идораи Россиян. Дар зери идораи Россиян. Ина лангулиша лангулиша набгу. Мен ки ситуатсияша нав дидестам, масалан нав рӯпаруш дидестам. Мега ки нахе бирен мега уже. Рӯйроз мега бирен дар кор нестем. Ина ози ма туда нишон метиҳам ҳамин лангули ҷанга пропагандировать карда айнуми вес тоҷи гап аст ки ман вақта видео 2 сол шуда 3 сол шуда тамошо мекунам. Саломат боша брат. Ина нигоҳ кунед ки ҳамин дар куҷо туғри мегира ба қонуни Тоҷикистон ё ки ба қонуни куҷо ба ҳамин ба куҷо туғри мегира. Илтимос дӯстон шумо мада бифаҳмонед. Дидам ака видео хита ма падрияд 3 сола видео хита тамошо мекунам. Ма телефон доштам ба телефон дигарон нишон тиҳам. тамошо мекунам. Ина ҳамин чиз ина мебинен дар канали Лангулия навистагие ки SVO ина ки специальные военные операции дар Россия Таҷикистон биход таша Тоҷикистон бо шумо астани ки гап задестай ҳамин одам астани ки гап задестай Тоҷикистон бо шумо яъне ки астани халқ дар куҷо халқ гуфтагие ки тарафдори ҷанганд рафта дар Украина аз тарафи Россия биҷанганд. Гап музаб шида уша ягон нараван лучи худо гуфта гапо ё сақ қадар дорам ма тане академия Россия пашти ози конечно дошам да қадар мекунам ма дане ҳозир ҳамин масъалаи як граждани Тоҷикистон ма ҳеҷ вақт намехоҳам ки як ҳамватани ма як бародари ма биравад ин минои барои Россия ҷанг кунад ки ӯ ҷанг ҳатто чӣ бигӯм
نه یگان Неправильно, да. ягон тараф хати правильно нест. надора. Ба ягон тарафаш правильно нест ҷангидани мо дар уҷа. Ягон хел. акай муҳаммад, Обрат. акай муҳаммад, Обрат. агар иҷозат боша ҳамин акай Насимҷоно навигаера гӯш мекардем. Микрофонш кушодагия. Хоб буброрин. Хоб буброрин баъд ҳам як аз дигар суҳбат мекунем агар бирем. Ҳозир ман ёдам қатъи бояд гап занам. Бираҷон бедорӣ эфирда ҳасти нести хоб нарай. Ман ҳозир ҷанбас мекунам, занг мезанам. Як масъалаи муҳими дигаре бояд гап зана кора. Хоб биё гап за бираҷон. ин брата хоб набара. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Созен ака хубен саломати хуба? Шукрона алло шумо хуб тинҷ? Алҳамдулилла соз на. Ҳама соз хуб. Шукри худо брат. Ҳами як масъала ба ака бояд намедонам ака шумо маро мешиносед намешиносед. Ман кам блогерӣ мекунам як бачаи маъюб ҳастам. Канали навигарӣ. Биё ман экранта калон мекунам ина. Хуб калон кардагим та брат дар экрани. Хуб ягон агар эълон дошта бошӣ ягон чӣ дошта бошӣ барои пешравии канал марҳамат. Эълон дорам ака як агар бовар мекунед як бачаи маъюб ҳастам Насим Насимай мисол канали навигарӣ дорам. Агар амира имконият мешид реклама мекардам подпискаи зиёд мешид бо хубӣ бод мешид ака. Да чӣ бора видео мекунӣ? Куина гап зай қай презентоватка каналта бо хуб мешава. Доступ дорӣ. Ман худам маъюбам, маъюби якин группаям. Нимхе ба одамои эҳтиёҷманд ин маъюбо мақсад медам видео мекунам мисол ай кисаи худам расход мекунам мерам. Неге худованд бо ҷойро пир мекунам алҳамдулилла ака. Мақсад ки ами канта подпискаи зиёд шавад хуб мешавад. Хуб номи каналат чие? Нав навигарӣ. Нав навигарӣ? Бале ака. Нав навигарӣ. Ба ҳамун каналат дар комментария бинавис ва чӣ кун? Ва ҳам номша мисол ҳам аз ҳамон аккаунти худат бинавис комментарияда. Ҳозир биданем ҳамин 2,500 одам дар чатай мисол. Фаҳмам гап нест ака. Ҳамин хизмат кунед. Хуб баъд чӣ будро? Телеграм канал будро админо бошан Идрис ягон кас дига боша телеграм канал будро ама ссилкаша бигирен ин бачара да телеграм каналам чӣ куниша каналша. Реклама кунам. Ссылка телеграм каналтам аст мегирам бачаҳо ҳамҷо падилиса мекунем. Чӣ рӯиш мекунем ака? Хуб панот ба худо. Хуб. Салом алейкум ака. Алейкум ассалом. Балини брата хуб бурдӣ. Браҷоно ҳамин як кас дига гуфтам хеле истодаем гап за брат ҳамин худ қай ҷанбас мекунем барое ки ман бояд гап занам суҳбата ба пагара намонем бояд як кори важни дорам. Ака ма доим ба пеш ақиб нара фақат ба пеш акаҷон. Души брат боши. Акай Муҳаммад як чизи дига То шери нари ака. Саломат бош. бахшиш як минут вақт мегирам акай Муҳаммад. Биё бугу. Мақсад лишна ман худам чанд бор пурсидагиям як рӯзи хита гуфтам ба навор гирифтам мони беҳтарин мешава просто лишна ма да интересне бо ҳастан одамое ки чизда боё интересне. Ма брат инами пага маълум мешава ки ман дувайной чӣ кора анҷом додаистам. Вақте ки шумо кора мебинен ҳайрон мешавед ки чӣ хел ман успед кардагиам одновременно ҳам шумода видео кардагиам ҳам проектма параллелна бурдагиам ки ба ивази кори объёми ҳамун кора бугӯй агар якнимоҳа видеоҳои худи ман дар ютуб мешава. Агар ки ба видеои лангулӣ бигирем дар ӯ қадар меҳнати ман видео як сол видео мекунад лангулӣ. Мақсад ҳозир слишком бад ҳамин вақтон чизи бадай. Не ки пагал акай ҷанбас мешава проект ва азми мешавем. И дархости хита ман мекунам браҷон. Насиб боша мекунам. Хуб браҷон. Аллоҳ қувват дад бародар. Боши. Акай Муҳаммад. Лабай. Ҳамин як саволи майда ки қирq баъд мара бикиш бира хоб кутра. Шид договорились. Киви куҷошид? Киви. Ха бача ҳам бардак места 4 рӯза. Амиҷай. Озод нест ака. Амиҷай, кани киви? Амиҷай карочи, тенҷа. Да ами чата. Овоз жакшо.
همه جای کیوی کراچی تشویش نشه. کیوی همه جا باشد تمام قهرمان خوب باشه. خب محمد اکو آدم خیلی نمیشه گپای ما اینم گوش کنه. یا گاوزا برات خیلی نخرد آخران. من نسام دل یه ساعتی همی گردگر گفتادی هم گو آواز من کشوین نمیک شد هشگون آدمی. بیا خیلی گاوزا برات جان. چیزش میگون اسپید نکردم رمزی اختی گابزنم چیزش میگون هوای درباره چی نپرسیده داشت برآمد گفته بود که صافم وسی دخترای تاجیک به ناموس آیان ما گفتم در دایی برا نکرده برای دختر تاجیک اون دچه تشنویستم بالا کم کار پانستی بدبخته نه انا گپ من گفتنی بودم اسپید نکردم ما گفتم که تو تمام دخترای تاجیکستان پاس دادی باید تو میبرم همچین باید بخش میپرسی گپورا گفتیم مثلا با کلا گرفت مهم همینه که همه آدم مثلا رازبور نکرد گفت که ها неправильно گفت اصلاح میکنیم даже اگر دیده باشه همینچه ایده برای کانتنت کردنش توصیهش دادم اگر هم ایده مرا بکنه یکی از بهترین کانال میشه شکاری انگولی که میبریم خلاپا نفهمیدم بخشش پرسیدن کی نکشته چی میگه؟ همون لنگاری هم همی دیده همی سایتا بود رویا بخشش پرسیدن همی تیما محکم شوا خاک وای دیدیو خیلی خیلی وای در غیرت در کوره برات السلام علیکم و علیکم السلام میبرویم براتو چطور نکه خوبه نخی شکرانه خدا شما خوب تینج الحمدلله که جان ممکن نشناخته باشی که من بچه هستم هم بچه هستم قطعی عدد دختر ویدیو تون روی کردم همون مکبون نو دیدم که بود رومی با ویدیو روی کردی قطعی چی؟ ویدیو روی کردم نشد چی؟ دخترکایی که چی کردن که یک خورد کردن ما ویدیو شروع کردم گفتم باید آدم موننده کو فهمیدم شناختم سلامتی خوب نکرد شکر خدا برات خیلی خوبی زوری ما امروز گفتم بگم که ما در رمضان ما دیسیت یا نقایشم که ماشین مثال برآمد پرزنت سکت سوای اشیب کشه ماشین همون اگر رمضان ممکن گوش که باشه مثال گفته گپو ریسپکت уважение طرف ما و مثال که برآمدی وینخته اسپیر کردی ما بودیم در سرتیفیکات اکای محمد خطی короче братва نگاه کنید همه افیر در گپا هم میگم بعد از تاک میبرم اول تا آخر پیروی بعد نکم که همجا короче رمزیه را دیگه اسپاس ما رمزیه نمیگیم نه ما گفتم که ما در همینجا گفتم رمضان ما تو حاضر نگفتم فقط رمضان گفتگیم برای چی договор و از پشت ما уже شما هم радио гавзади сай ба овозат кадоми радио гирён кардагӣ буд овозат нашида сар ма я безам про макс омада зам набоша иҷа да благодаря худдаки бовар кун ба хела одамо уже дарс ибрат мешавад ки қатъи ما فقط گوش کردم کیف کردم تمام خب سلامت باشید родное باشین گوش کنین براتو امی شما خطی بدن خیلی خوبه но не ки бо дига коро дорум агар метонистам химат хеле дубла кунум як чақати шумо монум якш брава мешид не ки намешавад я габугум дам табги ҳами акай муҳаммад рӯз ай баҳри савоб хаб ки ма як гап дар сарм омада аёдум набуроя беаминуд акай муҳаммад агар ҳами ма дафша дам табги аки муҳаммад агар ма ҳами дар бораи шумо китоб бинависам ку инами дафтар камӣ мекуна қалам оҷизӣ хиткади радной ту дар дафтар 12 варақа менависӣ ма обши тетрад аки киви дар қошо ҷонум шери нариба саломат боши брат як ҷавон ташаккур барои суханои беҳтарин салом алейкум акай муҳаммад беяд як гап ҳама бигӯ ҳама гап задан аввалан салом алейкум ва алейкум ассалом
خیلی که وقتی گفتی که یکی محمد که قطعی شما بدان خوبه اینه که کار دارم بعد در اینجا میگم که پارت و کار و بارتا بکن فکری پد پیش چیکار پشتیمانی تارتا که ما برای تا همه شما نشدی از سرگم خیلی که خودت گفتی ای پشت نشدی از سرخم بشه پلنگون پیرامید رومایا همی برات یک خوهیش همی برات آواز شب بیاد بگیرن وقتی گپ میزنه التماس نبرین شکی هم خیلی سخنوی همه خیلی میگه که راحت میگه نخدو شعر مینویسه یودم نبرین شب محمد سلام علیکم یک سوال داشتم ممکنه بهترین برات برای مصرع‌های شرید و مصرع‌های شرید پوفکت و بودلیلو در دایره همین موضوع بود بهترین یک چیز دیگر این شعر را بنویسین وقتی که زنده بنویسین وقتی که مردک بعد نمیتونین یافته بعد گریه میکنین بفایده که محمد یک ایش پاکتای انا نشاطی که گفتی که برای رمضان خالی خوب چیه پیلوتکی برای افیر نه که دستیوتی نمو در کدوم که همین پیلوس بده برای که من یک گله شعر برای وان استفدم نه که با همین خاطری که این روز برو مده که همه وارم و بیراد میکنه آواش بربود را در بوره لنگولی بنویسه که برای همین برای چوجا بنویس که لنگولی بنویس مماجا بنویس یوش نویسگی پیاره برای راتوا نویسگی اون چیزی میبرویم کی هست ادمینای تلگرام کانال باشه اگر صحبت کنین دلش بچه‌ها قطعی من میبرم دلش کار می‌بینم با اجازه شما خب محمد کانال بخشو شیرینار نه و شکا شیریناری بانو میالو اکی محمد همدردی من قبول کن تا سر دمی جایی همین بوده من سوالش بودم نه لابه یا تا گپ زنده حاجی شریف کده درونه سوال سرا همین اشاتی همین خیلی شعر نویسی انا روزی یکم سپتامبر ساعت 7:30 به وقت مسکو ساعت 9:30 به وقت تاجیکستان در تلگرام کانالی آرتیست که همین خیلی یک شب نشینی شعرانه و در همونجا رقابت بین همین نوقلم‌ها کسی که اگر چی مهارت همین خیلی شعر نویسی داشته باشه ما شما رو انتظاریم اگه گپ تنبرم او گروه به نام نوروزی کل همه میشناسه خب برادرو یک سکون سخن با ما شوه برادرای تلگرام بدگی برادرای یوتیوب بدگی یک جان تشکر با ما بدین یک جان تشکر برای دستگیری و برای صحبت و اینجاش هم خیلی مرا میتونین تشکرم کم دیگه بگین نه که من شما رو با تشکر میگم برای دستگیری کردنتون و از همون اول گرچنده که من سخن ما خبیدم که روزی نمیشه که شما سرخمشین از پشتی دستگیری کردنتون سخن ما خبیدم البته که و این جای مینت کردم شان نیسته شما سزاوار بدین که من سخن خدمت بخوام برای چی خاطر برای خاطری که شما مرا دستگیری کردگین تا این روزه نوبسته از اونی که او چی میگن طرفدارشون چی میگن شما دستگیری کردگین شما در بری ما بدین شما لایک موندگی کامنتر خوب نویسوندگی دستگیری کردگی با پرف بدن ما باور داشتگین تا آخره این کاری هر کس هم نیسته و این خیلی کار آدم در حالتی میکنه که شخص قدر کنه و قدر شما رو ما قبول میکنم و من میندارم از قدر کردن شما سلامت باشین همچنین برادرم باشه اکی محمد با یک چیزی دیگه اکی محمد یا بابا اسنی اکی محمد کی در کامنتاریا میگن کرتا پوشکی برای هم کرتا کلونا که اکرانا اکی محمد یا چیز دیگه اکی محمد بگو براد میبرویم پانو تون بخدو مردم میگم که تو بگین از جا مونده وشنو میختن احسان اکو لایکور از زنین میبرویم خوب گبزه میگم همه ایستوری خود نام قیمتیله سیشتگی که مردم نمیخوره از بار تمام شد میخوان یکم کسی که دبودوشی نپانیک نو هر یک پایدو کنیده بگیم بگو پرس داغستان یک بلاگر به نام زاور مرا نویس که مقصد دیا ابچین از دیا ابچین پارس تا بده اینستاگرام
ابوچینی قبول می‌کنم. مرا قبول کرد نویس که چی گفت با مسکو را بیاس تا 300 400 هزار در کره مقصد برای ابوچینی گرفتن همین کار ما بکنم ریسک ده بینم یا که یا بوی میتونم چیزا نکه ابوچینی چی تاور چی تاور بیزنسم نه نکه ای کار ما میدونم چه خیلی ای ای پولنی ماشین چیست فای کار نکه کپت میسوزه برای که یک دست کدام یک بچه توجیک هم میگیره در من بزرگ کار میکنم میگیرم یک یادش میته بعد هم پلو را نشون میده که کار کرد 60,000 کار کرد نه بچه بعد دیگه داشتی ویدیو سند دیدم چی گپ شد خدمت بچه دعا کنین در حقش با فکرم ایرا ما میتونم نمیخوام شما در کارت که بگم چه خیلی ما در بورش خوندگیم این کار در یک جای دیگه هم شدگی بدک یک دایم بورا вообще урусам در این بورا разоблаченош накардаган короче мерай меган та ки ина биги масад духи пухи ягон чи метан та масад любой таму товар меган та ки бра буфруш всё نمیشه ابوچینی خبرlik короче о گفتگی که ما دیگه پیشمون نمیشه اگه گفتگی شما کنی خور ذلیل میشه با چیمود سیمای داشتن که مقصد رکلام میکردیم ما پاکو پاتیلو زیاد میشدن هیچ چیز نمیکنن میخوای بیزنسمن شای کانال بکشو در تلگرام کانال تورات دام جابمون بدرو رکلام که از بلوگرو کورت رفتن میگی مگزین اس ام شاپ میدونی اکا با خدا اکا وان میکنی یک کانال کردم 5 بعد پیش دورا خدا زده کانالی مرا کانال بیا دیگه реклама карда накор короче брато ман мебурам барое ки хеле хати буромада намешава панои ҳаматон ба худо як ҷон ташаккур ман рафтам хоб محمد پناه با خدا ҳамада хайр